дуруд ба бинандагони китобхон ва китобдӯсти телевизиони Баҳористон. Чун ҳамешагӣ дар ин вақту соат пешниҳоди шумост намоиши Аниси Кунҷи Танҳоӣ ва имрӯз меҳмони мо новобаста аз хурдсолии худ шеърҳои зиёд, достонҳо, зарбулмасалҳо, чистонҳо аз бар намуданд, ки айни замон ҳамаи инро барои мову шумо пешниҳод мекунад, вале сараввал мехоҳад ки худро барои шумо пурратар муаррифӣ бикунад. Марҳамат, худро барои бинандагони мо муаррифӣ бикунед ва бигӯед, ки аз рӯи кадом номина шумо дар озмуни ҷумҳуриявӣ ширкат меварзед. ман Сафар Ализода Рӯҳангез, хонандаи синфи 4А, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 87 мебошам. ман дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи номинатсияи хондан ва аз бар намудани ашъори бачагона ва афсонаҳои халқи тоҷик иштирок менамоям. аҳсан ба шумо, офарин. Пас яъне шумо гуфта метавонед ки шеърҳои дӯстдоштаи зиёди кӯдакона доред, афсонаҳои зиёдро медонед. Бигӯед чистонро аз ёд кардед? Бале. Зарбумасал медонед? Бале. ҳамзамон қисса медонед? Бале. ҳикоя? Бале. мехоҳед ки онҳоро барои бинандагони мо нақл кунед? Бале. пас шумо имкон доред, вале сараввал мо аз шумо як порчаи шеърӣ мепурсем. Бигӯед ки аз кадом шоирони бачагона шумо шеърҳо аз ёд кардед? аз Мирсаид Миршакар, Маҳбуба Неъматзода, Бобо Ҳоҷӣ, Али Бобоҷон ва ғайраҳо. айни замон барои бинандагони мо кадом шеърро мехоҳед ки қироат кунед? мехоҳам аз Али Бобоҷон як шеърро дар бораи падар қироат намоям. марҳамат. чашмҳои аз муҳаббат нуршарар дорад падар, синаи монанди оташ шӯлавар дорад падар, бо нигоҳе пай барад аз ҳолати фарзанди худ, аз ҳама рози ниҳони дилхабар дорад падар. беҳтарин, аҳсан ба шумо. хоб боз дар кадом мавзӯъҳо шумо аз бар кардани шеърҳоро меписандед? дар бораи ватан, модар. пас имкони он аст ки мо барои бинандагон дар васфи ватан шеър қироат бикунем. ватан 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 ватан, манам ба ту тани батан, касам агар каси туям, хасам агар хаси туям, вуҷуди туст аз ду тан, тани замину ҷисми ман, ману туем ҳамбадан, ватан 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 ватан. беҳтарин, аҳсан ба шумо. шумо гуфтед ки аз Мирсаид Миршакар шеърҳои зиёди бачагонаро аз ёд медонед, чун ин аст? бале. мехоҳед ки айни замон аз устод барои бинандагони мо шеър қироат кунед? бале. марҳамат. мо аз Помир омадем, Москва равон шудем, хобидем андар вагон, бедор шудем дар когон, хурсандӣ шодӣ кардем, аз шодӣ бозӣ кардем, гуфтем ана Москва, Москваҷон Москва, хезед ёрон бароем, ба Москва дароем. кондуктори мӯйсафед гуфто ба мо хаб шавед, набароед аз вагон, Москва не ин когон. саломат бошед, аҳсан ба шумо. ин шеър ба мисли як латифа аст ки роҳияи моро болида мегардонад. пас ман фикр мекунам ки шумо латифаҳоро низ медонед. пас метавонед ки айни замон барои бинандагони мо латифа бигӯед. сем аз бародараш пурсид, аз математика баҳои 2 гирифта будӣ, ислоҳ кардӣ? ҳа, дар зумам ислоҳ кардам, аммо илоҷи дар журнали синф ислоҳ карданро надорам. беҳтарин. шумо чӣ? шумо кӯшиш мекунед ки баҳои худро дар рӯзнома иваз кунед? Не. кам кам вале мешавад, а? Не. намешавад. яъне шумо хонандаи фаъол ҳастед, чунин аст? бале. аҳсан ба шумо. шумо айни замон барои мо латифа нақл кардед ва зарбулмасал нагуфтед. мехоҳед ки барои бинандагони мо зарбулмасал бигӯед? дасти одамизод гул, моҳ беайб намешавад, меҳнат кунӣ роҳат мебинӣ, меҳнат шараф аст, меҳнат шарафат, давидани гузола тугаҳдон. беҳтарин, аҳсан ба шумо. акнун барои бинандагон чистон мегӯем. так санг рӯи санг, миёна қуб тез ҷанг. ҷавоби чистон чист? сангпӯш. беҳтарин. акнун як чистон мегӯем, вале ҷавоби онро барои бинандагон намегӯем. аз як дар мебароӣ, аз се дар медароӣ, гӯё омадӣ берун, дар дохил асти акнун. беҳтарин, ва бояд ин чистонро ҷавобашро бинандагони мо дарёбанд, чунин аст? мо барои бинандагон латифа гуфтем, зарбулмасал гуфтем, чистон пешниҳод кардем, ҳамзамон шеърҳо қироат кардем, вале барояшон афсона нақл накардем. мехоҳам ки дар охири барнома барои бинандагони мо як афсонаи мухтасарро вале пурҳикматро нақл кунед. розӣ ҳастед? марҳамат.
ҳаким ба писарони худ мегуфт: писаронам, ҳунар омӯзед. Дар дунё пул бисёр аст, вале шумо бояд ҳунар омӯзед. Агар шумо пул дошта бошед, шумо вақте ки шаб хоб меравед, ягон дуз омада онҳоро медузанд, вале ҳунари шуморо дуздида наметавонанд. Барои ҳамин ҳунар омӯзед. яъне воқеан аз ин ҷо бармеояд ки дар дунё ду навъи неъматҳо ҳастанд, неъматҳои маънавӣ, неъматҳои дунявӣ. Ва ҳар он чизе молу сарвате ки мо ба даст меоварем, онҳо метавонанд ки тамомшаванда бошанд, онҳо метавонанд ки аз дасти мо бираванд, метавонанд ки онҳоро касе бигирад, бидуздад, яъне дар охир мо аз онҳо бенасиб мемонем. вале чун мо ҳунар омӯзем, чун мо илм бигирем, чун китоб бихонем, онҳо ҳеҷ гоҳ аз мо дур намешаванд, то охири умр бо мо боқӣ мемонанд ва бо мо мемонанд ва касе онҳоро наметавонад ки аз мо бигирад. яъне аз ин ҷо бармеояд ки моро мебояд ҳар чиз зиёдтар ҳунар омӯзем, илм аз худ кунем ва савияи донишамонро боз ҳам такмил бидиҳем. бинандагони азиз, чунин ҳикматҳоро барои мо меҳмони имрӯзаи барномаамон гуфтанд ва ман боварӣ дорам ки суҳбати имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. инҷо мерасем ба фарҷоми барнома, вале дар охир меҳмони имрӯзаи барномаи мо бароятон як порчаи дигари шеърии бачагонаро қироат мекунад. марҳамат. ватан аз дилҳо мебарорад ғам, ватан одамро мекунад одам. болу пари кас ватан мебошад, бахтовари кас ватан мебошад. ту бахтиёрӣ эй насли озод, ту ватандорӣ зебову обод. бигрифтааст ӯ туро дар оғӯш, аммо накун ту ҳаргиз фаромӯш. фарзанди ҷон бош бар ватани хеш, ҳам посбон бош бар ватани хеш. саломат бошед. офарин ба шумо ва аҳсан. бинандагони азиз, ин буд намоиши Аниси Кунҷи Танҳоӣ. хайр.